хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 13 январ дар Паём ТВ. мақомоти вилояти Хатлон аз афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар соли гузашта хабар дод. маҳсулоти ин вилояти Тоҷикистон ба 7 кишвари ҷаҳон содир шудааст. тавассути дидбонгоҳҳои гумрукии вилояти Хатлон 31300 тонна нахи пахта, 11800 тонна калобаи ресандагӣ, 1200 тонна матто, 1 миллиарду 700 миллион киловатт-соат нерӯи барқ, 418400 тонна семент, 269400 тонна ангишт аз ҳудуди вилоят содир шудааст. ҳамзамон тибқи иттилои мақомоти вилояти Хатлон дар соли 2022 аз ҳудуди вилоят ба хориҷи кишвар 23800 тонна маҳсулотҳои соҳаи кишоварзӣ, аз ҷумла 20000 тонна тавассути нақлиёт ва тайёра, 3819 тонна бо тариқи роҳи оҳан ба берун аз ҷумҳурӣ ба давлатҳои Русия, Афғонистон, Узбекистон, Туркия, Қазоқистон, Покистон ва Беларусия содир шудааст. ҳамчунин 6044 тонна сабзавот аз ҷумла 4157 тонна пиёз, 330 тонна полезиҳо, 5038 тонна мевагиҳо ва лимон, 10863 тонна ангур ва 1528 тонна ва 300 кило дигар маҳсулотҳо содир шуданд. дар Тоҷикистон дар ин ҳафта қимати гази моеъ ба таври қобили мулоҳиза коҳиш ёфтааст. дар бисёре аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории шаҳри Душанбе ин навъи сӯзишворӣ ҳар литрашро 3,8 то 3,9 сомонӣ харидан мумкин аст. ҳафтаи пеш 1 литр гази моеъ 4,8 сомонӣ арзиш дошт. воридкунандагони ин навъи сӯзишворӣ коҳиши қиматро ба афзоиши қобили мулоҳизаи воридоти гази моеъ аз Русия ва Қазоқистон марбут медонанд. ба гуфтаи ниҳодҳои марбута дар Тоҷикистон дасти кам 60% мошинҳо аз гази моеъ истифода мекунанд, ки ин дар қиёс бо бензину дизел арзон будани он аст. масалан, нархи бензини АИ-95 8 то 8 сомониву 20 дирам, АИ-92 7,6 то 7,8 сомонӣ, сӯзишвории дизели 12 сомонӣ барои 1 литр фурӯхта мешавад. ёдовар мешавем, ки нархи чаканаи фурӯши гази моеъ 12 декабри соли 2022 аз 5 сомониву 30 то 5 сомониву 40 дирам буд. дар ҳамин ҳол вазорати энержияи Ӯзбекистон хабар дод, ки дар робита ба сардшавии ҳаво фишори газ дар лӯлаҳои ин кишвар кам шудааст. мақомоти Ӯзбекистон мегӯянд ба ин далел тасмим гирифтанд, ки дар навбати аввал сокинон, муассисаҳои истеҳсолкунандаи энержӣ ва иншооти дорои аҳамияти иҷтимоиро бо гази табиӣ таъмин кунанд. бо ин ҳадаф интиқоли газ ба бархе аз корхонаҳои бузурги саноатӣ, инчунин нуқтаҳои фурӯши газ барои воситаҳои нақлиёт муваққатан қатъ шудааст. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 13 январ эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 95 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1024 сомониву 5 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1107 сомонии расо арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1900 доллару 97 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон 84 доллари расо муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitgrad оили Нью Йорк 78 доллару 39 сент муомила шуд.